Салом алейкум бачаҳо, ина бо муофти ханак. Ман рӯза барома ташкил кардагаем ном дора. Ма 24 соат намегум. Ма тамоми рӯз фақат намегум. Агар мара чизе биган, ман фақат мегум не. Мисол агар ягон кас мара савол буда, ман мегум не. Просто нам хеле барнома мекунем, не ки худо оқибати маро ба хайр кунад. Боварӣ дорам ки ҳамада маъқул мешавад. Хай мумкин ки ман як рӯзи химал хушрӯ бигзаронам, мумкин ки безеб бигзаронам. Хай худо медонад. Худо аҳволи маро ба хайр кунад. Хай ки чикор мекунем? Сарш менем. Мерем агани. Алло. Салом ҷон. О, салом асал. ҷон, матра сахт дӯст медорам. Мегӯм кем пешит биём айлаводи ама чак кунам. Чӣ хелай? Не. Гӯш ки вообще ту мара дӯст медорӣ ё не? Не. Вообще аҷа бумагада да ханат биринам. Ой! Чота барномаро саршавиш безе буде. Блин. Хуёл на ин барномаро савзат кардам. Ма имрӯз мистер неем. Ягон тадхобиш мада назик нешин ки ягон касе ёрдам карда наметонам. Эй, пацан, и кашлоки то ҳафтида? Не. Очиқи навоими кисаита ҳафтида буда? Агар розӣ бошӣ ҳамин рамада бите? Тош наете неста? Не. Агане чи ба даста дароз кести? Чин дори чӣ дори? Агар айте набошад значи даймашид. Хайма бирон ягон чи бихӯрам шикама сер кунам. Шеф мо занг задестай ку? Ку бинам иш чӣ мега бо? Алло. Салом Влад, ту мора чӣ усалка ҳасти? Чӣ рӯз кор да омадани нестӣ? Иҷа боша рӯи ту ма гап мешнавам. Чӣ ҳамин рӯз кор да омаданӣ ҳасти ё не? Медонӣ чӣ? Не. Барои чӣ не? Намехоҳӣ кор да биёрӣ? Не. Табрик, тай кор хорӣ шидӣ. Аблаҳ. Била агар ҳам хидматом додам бигирим, ай ҳама чӣ ма мемонам. Намефурам зиндагӣ бе арӯс, бе пул. Эй била, боз сар шид. Салом ҳабиб. Салом брат, чӣ хеле? Созам. Дар ютуб канали Шабнам Медиа подписатсия кардагӣ? Не. Барои чӣ накардӣ? Ай ҳама канали дӯстдоштаи ма ҳамаи. Ҳозир намҷа телефонта мерорӣ, медрои подписатсия мекунӣ, фаҳмидӣ? Не. ҳолиам хиян намекунӣ, а? ҳоли я муштат мезанам даҳана бинед пари хун мешава. Ҷани ҷабиё ти лағатиш ки. Ана ки муштаи мола бачаш. Межанамад мембали пад. Не. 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 Шабнам Медиа канали журе. Чангани я бача, задаги пиёни чи? Ё ки ту ҳамин ба ҷои туалети бумага ҳамҷо истодаги? Кун тозак Ба небатан? ақли чӣ? Хай ма биром ҳамиҷа да текстои батл ма бинависам тайёрӣ бинам. Ҳади бай хиёнаткор, чӣ ба мана хиёнат кардӣ? Мекашумата торма. хонумон ва ҷанобон, хуш омадед. Имрӯз мехоҳам ба шумо як ютуб канал пешниҳод кунам. Камтар дар бораи канал ба шумо маълумот диҳам. ин канал бисёр канали хуб аст. қариб 1500 подписчик дорад. агар харидор бошед ба ин номерҳое ки дар рӯи экран мебинед нависед. ватсап ва имо. канал ягон айб надорад. фақат дар дарунаш силсила филмҳои туркӣ ҷойгир аст. ягон жалобам надорад. сообщество гирён, вале фақат монетизатсия гирён нест. метавонед худатон гирён кунед. шито бето ки аз даст надиҳед ин хел канали хубро. ман рақамҳоро дар зери комментария ҳам закрипид мекунам. марҳамат, агар харидор бошад нависед дар рақамҳои зери видео буда. эй ту, канал харидани ҳасти ё не? агар хариб ё пул шад ҳозир ҷош дар канала метавонад логину парол шад. Не. агар бихоҳӣ бо арзонат мекунам. чӣ гуфтиам? Била мегум ҳо бугум канала бихарам, не ки тибқи барнома бояд ман небугум. Акаҷон каналда намехарӣ? Не. агар не чӣ ба иҷа омадӣ? дарди сархе дафшай пешум ҳайвон. хуб хонумон ва ҷанобон, рақамҳо дар таги видео ҳаст. И брешка дастата бихезам ки бахту хисан натонистестам. Барои чӣ ҳафтида хаос ку бугу? Брешка мак преза ҳисабдим 5000 та задам, ҳам таххо рафтам дигар хисан натонистам. Биё аки мара халос. Ман мехоҳам халос кардан, ки тибқи барнома кор кардан ҳар кор. бахшиш ғавсак, ман тира халос кардан наметавонам. давай. Брешка илтимос халос ки? Э то дамам набуда. Салом вло. Салом базука, чё кади кунат прига? Мо ама каси қатъиян бачаҳо боидорем, гуфтам биёед там участник шай мода. Не, ма бояд тиқи барнома кор кунам. қатъи мо намиёй? Не.
Yo ki tu میترسی آخیران بارو قطعی ما نمیایی نه. سرشه بردارش تپ تپ نه. تپ تپ نه. تپ تپ پدر آدم در کاره نه. برو شاقی پدر این برنامه ما که تمام میشیده باشه. Etti soldat, yaqin burada xizmat kadagi. نه. دیدین اینا ما را با خدمت آوردن. یکی ما خفه نیستم. Etti budak matra چی گفتم؟ ما پروستا تانکره شکیدنی بدون. چون که این بچه که معقولتون شدی خی لایک فراموش نکنین پادپسیت رمه خی برای زحمت های کردگی مو. اگر این ویدیو 1000 پرسمتر بگیره من این ویدیو را دیم قشم میرورم. نکی تو فقط هو میگم 1000 پرسمتر شود دیم قشم میشود. با براتسکی در کانال مو پادپسیت سکه.